раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон ба нақл аз омори Вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфт, ки дар кишвар зӯроварӣ дар хонаводаҳо коҳиш ёфтааст. Дар варақаи иттилоотии кумита, ки онро раиси ин ниҳод дар ҳузури хабарнигорон хонд, навишта шудааст, ки Вазорати корҳои дохила дар соли 2021 ҷамъан 3485 шикоят аз хушунати хонаводагиро санҷид, ки назар ба соли пешаш 176 ҳолат камтар будааст. вале пурсишу посухҳо нишон дод, ки дар ин маврид омори дигаре низ мавҷуд аст. оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила 954 нафар аст, ки нисбати соли гузашта 114 нафар зиёд мебошад. яъне оморе ки мо мебарем ва оморе ки Вазорати корҳои дохилӣ мебарад. аз раиси кумитаи кор бо занон пурсида шуд, ки чаро дар мавриди хушунати хонаводагӣ ду нав омор вуҷуд дорад ва билохира бояд як таҳлиле бошад, ки бозгӯкунандаи вазъ бошад. он нафароне ки ба шуъбаи корҳои дохилӣ муроҷиат намекунанд, онҳо ба марказҳои иттилоотӣ машваратӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ муроҷиат мекунанд. омори мо дигар аст, омори ваё дигар аст. кумитаи кор бо занон барои таҳияи омори ягонаи зӯроварӣ дар хонаводаҳо бо дигар идораҳо ҳамкорӣ дорад, вале маълум нест, ки ин масъала кай ҳал хоҳад шуд. дар ҳоле ки бархе кишварҳои дигар аз афзоиши хушунати хонаводагӣ дар давраи пандемияи COVID-19 садо баланд намуданд, раҳбарияти кумитаи кор бо занон мегӯянд, дар замони пандемия баръакс тамоми оморҳои манфӣ аз ҷумла зӯроварӣ кам шудааст. аммо коршиносон бар инанд, ки хушунат дар Тоҷикистон кам нашудааст ва коҳиш ёфтани он ба омилҳои мухталиф бастагӣ дорад, ки мақомот бояд сари ҳалли онҳо кор кунанд. ҳанӯз шумораи занҳое ки ба хушунати хонаводагӣ гирифторанд зиёд аст ва онҳо ҳамаи зулмро тоқат карда бо ҳамон золим зиндагӣ мекунанд. инҷо ман мехоҳам якчиро қайд кунам, то маро дуруст дарк кунанд. мо шоҳиди муҳоҷират ҳастем, яъне мардҳо пайи дарёфти маблағ ба Русия муҳоҷират мераванд. занҳояшон дар хона танҳо мемонанд. баъзе аз нафароне ки ба ман муроҷиат мекунанд бештар аз хушунати хуштоман ва хоҳарҳои шавҳарашон шикоят мекунанд. баъзеҳо аз ҷониби хусур ҳам хушунат мебинанд. солҳои охир шикоятҳо аз хушунати хонаводагӣ аз ҷумла дар миёни оилаҳои ҷавон бештар садо медиҳад ва талоқ афзоиш ёфтааст. намояндагони баъзе созмонҳои иҷтимоӣ мегӯянд, як сабаби мушкили ҷуфтҳои ҷавон созиш накардани келуну хуштоман аст ва гоҳе ба хушунату куштор меанҷомад. хонаводаҳои ҷавон аксаран ба зиндагии мустақилона ва озод аз назорати волидон бартарӣ медиҳанд. аммо бекорӣ ва шароити баъди иқтисодӣ ба онҳо имкон намедиҳад, ки зуд соҳиби хона шаванду зиндагии комилан мустақилонаро пеш баранд.